опаҳои хоҳарои азиз, шумо кайки меоед фаберликда катимон кор кардани командамон, шумо аввал ай шавҳаротон, ай хуштамонҳотон, ай калонтаротон бипурсед, баъд биёед кор бикунед. Конкретно аввал бигӯед ана мо кор мекунем, баъд кайки уже разрешение гирифтем, баъд биёед ҳамроҳи мо кор бикунед. Барои ки ҳастанд духтаракое ки апаҷоное ки например меоянд мегӯянд ана мо кор кардание, мо кор мекунем, ана апаҷон шумо корро бифаҳмонед мода. Кора мефаҳмонӣ, например, рӯзи дроз кора мефаҳмонӣ, баъд мераванд мегӯянд ҳама ай шавҳарам бипурсанд, баъд дигар вообще намеоянд. Вақти одаморо, например, шумо беҳуда мегузаронед, мегиред вақтмона, да, например, барои ҳамин лучше конкретно уже решат кунед, ина мо кор мекунем. Агар корро фаҳмиданӣ бошед, ҳаста всё равно на просторах интернета, да, ҳар хел информация ҳаста дар бораи кори фаберлик, мефаҳмонанд, омӯзиш мегзаронанд дар интернет, дар инстаграм, дар ютуб, мо худмон мефаҳмонем фақат дар каналомон дар бораи кори фаберлик. Бигӯянд камтар тамошо бикунед, камтар омӯзиш бигиред, баъд уже конкретно решат бикунед, ана мо меоем кор мекунем. Кори фаберлик чӣ халие? Кори фаберлик дар хона нишаста, шумо дар хона нишаста онлайн кор мекунед. Як телефон дар кора, як интернет дар кора, тамом. Шумо магазини худтонам ба магазини фаберлик алиш мекунед. Шумо например чизи дар кор ҳастай хонада, чизое ки шумо наметавонед бе ҳамин чизо зиндагӣ кардан, например бытовые средства ёки уходовые средства, барои худтон ягон чиз, барои кӯдакотон, например шумо дигар магазин намеред, ай магазин харид намекунед, шумо аз фаберлик харид мекунед, дар хона нишаста онлайн шумо заказ мекунед. Магазинда ягон скидко нестанд, ягон бонусо нестанд, а фаберликда бисёр преимущества ҳастанд. Ами ҳама преимуществоша компания фаберлик шумода боз мекунад, открывать мекунад ба шуморо, да, бонусо ҳастанд, подаркои нағз ҳастанд, скидкои нағз ҳастанд. Шумо кайки фаберликда корда медроед, шумода уже 20% скидка, аз 20% баланс скидкои нағз ҳастанд. Фаберлик возможностиоша ба шумора ҳамаи возможностиоша мета, да, дӯстони азиз. Баъд неки чӣ гуфтаним бо агар например ҳастанд шумода ягон шиносое ки мефоранд потребитель бошанд фаберликда, увони мефоранд заказ бикунанд, метавонед шумо ора регистратсия бикунед, да. Баъд командатон камтар калон мекунед, баъд бо маошҳои баланда мегзаред, вот пулои нағз мегиред. По секрету ман шумода мегӯям ки фаберлик пулш саршавиш ҳастай, анҷомаш нестай, дӯстони азиз. Хеле по секрету шумода мегӯям. Вот, короче, ягон диплом доштан дар кор нестай, дипломи олӣ доштан дар кор нестай, забони русиро донистан дар кор нестай. Фаберликда даже инвалидо кор мекунанд, зиндагишон хубтару беҳтар мекунанд. Ана шумо айво чӣ камӣ доред, да, дӯстони азиз? Ана мо шумода кора подробно мефаҳмонем, агар шумо кор карданӣ бошед, подробно мефаҳмонем кора, шумода то директорира шуморо мебарем, кайки директор шавед, як туфайки матбаҳо ба шумора айма падарка.